меҳрангез Гасанова ҳунарпешаи шинохтаи театру синамои тоҷик чанде пас 70-умин саҳифаи умри хешро боз мекунад. 11 июни соли 1954 дар шаҳри Душанбе ба дунё омада, соли 1976 пас аз хатми донишкадаи давлатии умумииттифоқии кинематографияи Москав ба олами ҳунар ворид мешавад. ҳунараш муаррифгари шахсияташ шуда ва дар намоишнома ва филмҳо нақшҳои хотирмонро офаридааст. ин зан зиёда аз 50 сол боз дар рӯи саҳнаи тоҷик ҳунарнамоӣ мекунад. дар чанд моҳи охир пас аз иҷрои нақш дар филми «Хусури ман», меҳрангез Гасанова дар байни мардум ҳамчун кампири ҳуснӯро ном баровард. филми «Хусури ман» аҷоиб ки ба ҳама маъқул шуд. ман аз аввал тамошо намекардам, баъд сар кардам тамошо кардан, барои ин ки ҳама мепурсиданд кай давомаш мешад, кай панҷумаш мебуд, кай шашумаш мебуд. зиқ намешавам, барои хурсанд мешавам. баъд ами кампири ҳуснӯро худам баям бисёр маъқул шуд. бисёр чизое ҳам режиссёр мегӯяд, ҳам худам бо амин Насриддине ки Ҳайталия бозӣ мекунад, бисёр импровизатсия мекунем дар филм. шояд барои ҳамин ҳам ба халқ маъқул бошад, чунки ба халқ наздик ин филм. Эмиме Ҳайталӣ ё ин ки вақте ки мегӯяд ки ҷабаи тухмот печадора. меҳрангез инчунин дар чандин филмҳои хориҷӣ ҳунарнамоӣ карда, Тоҷикистонро муаррифӣ кардааст. ӯ мегӯяд, дар ҳар намоишнома ё филме дар нақшҳо ба осонӣ ворид мешавад. ин ҳунари меҳрангез Гасановаро мо дар филмҳои арӯси замонавӣ, Ишқ пул Душанбе шоҳид гардидаем. меҳрангез хурсанд аз он аст ки худованд ӯро ба синни 70 расонидааст. мегӯяд, аз боло рафтани синни солаш ҳеҷ вақт ғам намехӯрад, зеро дилаш ҷавон аст. ӯ бо кор кардан зинда аст. аз ин рӯ ба ин наздикӣ аз театру синамои тоҷик рафтанӣ нест.